соли нав наздик аст ва ҳама аз пайи интихоби тӯҳфаҳоянд. мо низ қарор додем дар ин робита аз сокинон пурсем дар соли нав чӣ тӯҳфа интизоранд ва худ ба дигарон чӣ ҳадия карданиянд. шумо чӣ мехоҳед? Дар шарҳи ин навор нависед. На Новый год мне достаточно просто хороших отметок и в четверти, и у меня на носу экзамены, я бы хотела просто хорошо их сдать. Мне этого достаточно. Что вы хотите подарить? Подарить, если родным, то сувенирчики какие-нибудь, я не знаю, что они любят. Это зависит от кого, кому я дарю. тӯҳфа мехоҳед гиред дар соли нав? тӯҳфа желательно мехоҳам ки ба як каси дигар тӯҳфа диҳам, худам мекунам. чӣ тӯҳфа кардани ҳастед барои каси дигар? барои модарам мегӯям, хела медонам. бисёртар гулу ширинӣ каксида. соли нав хушбахтӣ, озодӣ, тинҷи амонӣ аввалаш ва арзонӣ. Что вы хотите получить за Новый год? Новый год я хочу получить BMW. Отлично. А что вы хотите подарить? Хочу подарить счастье всем. соли нав тӯҳфа табрикот аз номи оила, ҳамкорон кофӣ. тӯҳфаи моддӣ фикр накардед? Не, ман дар ин бобат ҳеҷ вақт фикр намекунам. худатон чӣ тӯҳфа суханони кардан? хуш аз ҳама беҳтар. дар ҳақиқат худатон чӣ тӯҳфа кардан мехоҳед? кани наздик биёем дар раснои арафа, баъд фикр мекунам. тӯҳфа аз модару падар. чӣ тӯҳфа? чӣ тӯҳфае ки бошад мо хурсанд мешавам. худатон чӣ тӯҳфа кардан мехоҳед? Ба худам волидон, ба расм. дӯстон? расм? бале, беҳтар расм ки худатон мекашед. расм ки худам мекашам.